Модари ман дунё гузаштагӣ буд. Аз ҳамин аробакашмит шарм накард ягон буд? Хес гуфтум, ман занак мешавам, гуфтум. Арӯс ма занг зад, либоси арӯс ма гирифт. Айдумаш бигир. Сих мекуна, сих мекуна. Салом, салом, мухлисони азиз, тамошобинони бисёр гиромиқадр, дӯстдорони барномаҳои ҳаҷвӣ ва барномаҳои фароғатии фарҳангӣ. Инак барномаи «Майдони ҳунар» аст. Боз дар меҳмонии мо як ҳунарманди ҷавону дилу дида ҳузур доранд, яъне ки Самандарҷон Ибодов. Хай, вақте ки хурд будем, мактаб бурдан, ҳамн синфи якумӣ, мисол, ба ёди ман бисёртар, баъди мактаб ҳама хел чихел калон шудем, дига намефаҳмишам. Хай, ма дар деҳот калон шудагим, 20-та ундук доштам, фақат ундук чонда мегаштам. Ҳамин хел бо чӣ хел бугум, бо як бисёртар пеши рӯ меояд, ки вақте ки Маркази миллии тести донишгоҳ дохил шуда будам, ҳамн сабшен омад: «Ибодов Самандар, гузаштӣ». Бо ҳам хел омадем, хай, шаҳр, 5 сол бо сари баланд военный физкультура хонем, звание лейтенант гирифтем, актёри тайёр шудем. Хуш омадед, Самандарҷон. Агар махфӣ набошад, мегуфтед, дар комментарияҳо нисбати шумо чиҳо менависанд ва аз ҷумла як комментария киногиша ҳозир мегуфтем, ки чӣ навиштагиан, шумо чӣ хеле эҳсос кардед? Вақте ки як видеода аки чизе аст, ман ҳам чиза ростша мегӯм да, шояд ки, мисол, мухлисоам ҳамин чиза камтарак безеб қабул кунанд. Оз ман, мисол, камтар безеб гап мезанам. Ай модар ақорат карги буданд, ай модар. Вақте ки ман синфи 4, синфи 4, яъне 12-сола будам, модари ман дунё гузаштагӣ буд. Вақте ки ай модар ақорат кардан, ҳамун ҳолата ман ҳамун комментар ответ дуромадам, айса бо ман ай модар ақорат кардам, уже дига натонистам да. Чӣ хеле ки ози ман гуфтам, ки мумкин маро бо хато буфаҳманд, чизи реально гуфтем, рост ҳамин чиз бо номерои телефон нависанд: «Эй, ту мардак боши, занг бизан». Як чӣ хеле аввалош ҳамин хела не, ки ба хулоса омадам, ки ӯро аҳамият додан дар кор набудай. Мегӯянд, ки пеш аз ҳунарманд шудан Самандарҷон, ки ҳозир як ҳунарманди дили дидааст, ҳама мешиносад, аробакаш буд, аробакаш буд. Аз ҳамин аробакашмит шарм накард ягон буд? Рости гап, ҳамин кадоми гуфтагиай, ҳамун коре ки ман мекардам, ба ҳамин чиз мувофиқ не, ки аробакашӣ набуд. Дига чӣ буд? Ман 5 сол донишгоҳ хондум, то чорум курси ма грузчикӣ мекардам дар ҳамин Садбарда, фурои дароз, ки мисол бор меовардан, ҳамонро мехамодем, 4-5 соат мехамодем, шояд 10-15 нафар, 30 сум, 35 сум кор мекардем то чорум курсиро. Ман и завқи санъата хурдӣ доштум, не ки айхона гуфтам, ки санъат як хел аста, ки то абад қатъи нест. Ҳамин хел маро чӣ карданда хонагива, мисол, мара ки аком ки калон карданд, баъд ман военный споридам. Мисол, ози ман диплом дорам, ай дигар мисол соҳаҳо. Ози ира чизе ки, мисол, Худованд додагай, ҳамн чизи дили худам кардесам да, ҳамин санъата. Истеъдоди. Худодод, бале. Ҳамин то чорум курсира грузчикӣ мекардам. Вақте ки як шансе шид, ки мада ман, мисол, дар байни ҳамин санъаткоране, ки устод Мугамбо, аввалин бор ки, мисол, як ҷуда шиштем, шинос шудем, устод Мугамбо, яъне ки Илҳомҷони Шодӣ, мухлисон Мугамбо мешиносанд. Ҳамин хел як вақте шид, ки маро дастгирӣ кард. Як видео, аввалин видеое ки ман бозӣ кардагим, клипай, ма чӣ хел роли занака бозӣ кардагӣ будам, хуштоман. Ҳамин хел ҳамин чиза ман худам хеле шиштам, маслиҳат кеса будам. Дар онҷо бигем, ки ман лишний одам будам, зиёдтӣ одам будам дар байни ҳамо. Баъд гаштан, гуфтанд, ки як занак ёфтан дар корай барои ҳамин клипам роли модарро бозӣ кунад. Чунон завқи ман бисёр дар ҳамин санъат, ки ман хес гуфтам, ман занак мешавам, гуфтам, ман роли занака бозӣ мекунам. Бо як хандидам, гуфтам: «Дар ҳақиқат?» Гуфтам: «Ҳо». Арӯс ма занг зад, либоси арӯс ма гирифт. Бовар кун, ҳамин либосои занакира ку ҳамаи намоча гирифт, овардам. Ай хурсандӣ ман, ки ман, мисол, ютубе бирома, хел санъат аввалиш ҳамон будак да. Хай, клип биромад, гапҳои нито ҳам шунавидам, ҳар гап ман ҷурома, рафиқомам, мисол, гап одамои бегонаам гуфтан, гапҳои, мисол, чиз безеб гуфтан, лекин ҳамон чиз гузашт, уша фикр намекунем. Хушбахтона, имрӯз мо ҳамин чиз нон хӯрдаистем, зиндагиро ҳамин чиз пеш бурдаистем. Ягон чи, яъне ки аввалин ҳамун дастгирӣ бо дастгирии Мугамбо. Ами аробакашӣ гуфтем, яъне ки ман 4 сол грузчикӣ кардагиам. Беҳтарин, саломат бошед, зинда бошед, беҳтарин. Агар тавонед, ҳамон шеъри ҳаҷвиятонро барои мухлисонатон сароед. Медонед худ кадом шеър аст? Ай кучулу мучулу, ҳампали кули чулу, ай кучулу мучулу, ҳампали кули чулу, опел опел опела, ҳампали кули чела, опел опел опела, ҳампали кули чела. Ай кучулу мучулу, ҳампали кули чулу, ай кучулу мучулу, ҳампали кули чулу, опел опел опела, ҳампали кули чела, опел опел опела, ҳампали кули чела. Зинда. Самандарҷон, бовар кун, аҷоиб. Ман ба ваҷд омадам, хостам хезам, як то утиём, лекин як фикр дар сарам зад: и чи забони ҳиндигӣ буд? Ман гуфтам, яке дар байниш ягон душном надошта боша. Не, не, ягон. Ҳеч надора. Опел попелша фаҳмиду. Опел яъне ки мошини кучкара дар назар дора. Беҳтарин, беҳтарин. Самандарҷон, саломат бошӣ, бародари азиз. Ина қисмати дуюми барнома ҳам расид, Самандарҷон. Ина ҳаминҷа аз 1 то 10 рақам аст. Як рақамашро шумо мегиред, дар ӯ тарафуш як касб навиштагиа. Мо ҳам хел дар гардани шумо кашол мекунем, чашморо пӯшида. Вақте кашол кардем, шумо дига поёна нигоҳ намекунед, тамошобин мебинад, шумо ҷавоб мегӯед. Ман савол метавонам, ки касба чӣ хел интихоб кардед, ай куҷо, чи, ай кадом сол. Шумо ай фикри худтон гуфтан мегирем. Ика касба чӣ касба бошад? Ман намедонам чӣ касба. Ман ки медонистам, иҷа қачимо мешитам. Рафтем. Худо, ягон касби ба обрӯ боша. Ина а 1 то 10, ия ҳамаш ба обрӯа. Ман мегӯям, ки ҳама вақт ба пеш, ҳами як рақами як бошӣ мегӯям да, ака. Рақами як шуд, тамом. Шумо нагирем, тамом, ман худам мегирам. Ман ҳамин рақами яка. Ина касбиш дар иҷа навиштагиа. Ҳай, тамом. Хоб, пеша нигоҳ намекунем ку. Самандарҷон, бародари азизи ман, шумо ана ҳамин касбро аз чанд солагиатон пеша кардед ва ин касб чӣ хел дар дили шумо ҷой гирифт? Ин касб чӣ касб? Охи, агар бифурад, ай чӣ ки касба? Ин касб аймо хурдӣ дар дили ман ҷо шудагӣ буд. Ай хурдӣ? И дар хонатон ягон кас ҳамин касб сару кор мегирифт? Не, аввалин нафаре, ки ба ҳамин касб ҳавас дошт ай хурдӣ, яъне ки хост ва ба мақсади худ расид, яъне ягона хидмат. Ягона хидмат. Хоб, беҳтарин. Ана ай ҳамин пушти ҳамин касб нон хӯрдагӣ? Ҳами хай, охирда баъд мебинем чӣ касб ай. Не ки чизе ки ман дар назар дорам, ин чиз хӯрдаестам, нон хӯрдаестам имрӯз. Хӯрдаестӣ? Та пушти ҳамин касб нон хӯрдаестӣ, шарм намекунӣ ту ба ҳамин касба? Ман чизе ки ният дили ман гуфтаестам, ман ҳамун ифтихор мекунам, ки нон хӯрдаестам. Не, ин касб ман дар назар. Хай, ҳамин. Яъне ки ҳамин касб туда маъқулай? Беҳтарин касб. Беҳтарин касба. Оянда ҳамин хел давом доданӣ? Э, бача, ягон касби бо популярный набошад, ки баъд дар Инстаграм порча порча бубра самона. Ҳамин касбияти рафтании оянда? Устоҷон, бовар ки ман чиз безеб дар дилам ромад. Чи? Ҳамин сави пагама история накунам. Ман тура гуфта будам, ки агар бифорад, касба алиш кун. Мегӯям, ки дили нафс соф боша, беҳтарин касб. Беҳтарин касба. Ҳамин касб насиб буд кана. Дар ҳамин касб устод буд ки якуми устод буд? Уро ҳам қоч. Дар ҳамин касб устоди аввалини ман и Мугамбо ва Кучкар мебошад. Тамошобин, нигоҳ кунед, касбша якум бор Мугамбо, Кучкар. Хоб, и амотра и касба вай кардагана? Ака, ман намедонам чӣ касба, ине ки чизе ки дили нияти маро мардум, ба фикрам, мухлисо фаҳмидаестанд, о маро нито нафаҳмид. Хай, саломат бошед, то охири ҳаёт ҳамин касбияти мемонем. Муборак шавад, касб муборак шавад. Бубид, Самандарҷон. Беҳтарин касб. Ман чиза, ман дигар хел фикр кардам, фаҳмидӣ? Ина инҷа мемонем бош. Хоб, барнома идома дорад. Самандарҷон, дар ҳақиқат не ки як ҳаяҷоне, як ҳаяҷоне омад, ки фикр кардӣ, ки и чӣ боша? Ман медонӣ, ман дига хел фикр кардам. Ман гуфтам, ягон чизи касб бемаънӣ чӣ набошад. Не, бемаънӣ. Ифтихор гуфтестем ки. Инак, дӯстони азиз, қисмати сеюми барномаи мо фаро расид. Дар барнома иштирок дорад Самандар Качок. Инак, Самандар Качок дастони худро меандозанд ва мегӯянд, ки дар қутии серноки мо чист. Анам хе меқапӣ, натарсида мегӯӣ, ки чи. Тайёри, Самандарҷон? Ман тайёрам ҳама вақт. Дӯстони азиз, ҳамаш ба хотири шумо. Бисмиллоҳи раҳмон. Я даста даз? Не, ба ҳар даст бо хубтар эда. Як чиза дурушта, чанд чиз? Ман намедонам, иране ки. Милоим аё? Охир ина тира мулоими гӯшод. Не, як. Ҳар ду дастотам. Ба худо, чӣ хеле шидам. Самандарҷон, ҳар ду дастот кардӣ, ба вай мефаҳмӣ. Айс меқапӣ, стиляш мекунӣ. Ман гуфтам, ман усуша, худатон фикр кунед, ман ягон чизе намекунам, барои ҳунармандо зарар меорам. Диди, душманот бисёр. Ин барномаро тамошо мекардам, ҳеҷ бовар надоштам, дар барнома иштирок мекардам. Чӣ кар, Самандарҷон? Чӣ буд? Ту мара тарсонди, э бача, ту мара тарсонди. Ман хеле нав хондагам, як ҳафта шуд, хеле нав хондагам. Ту чӣ хел бигӣ? Я чӯрдам. Агар хунгирӣ бибарӣ, шаби. Чиз ҳаст, парид, ба худо. Пари? Ҳо. Зан чумчиқай. Чумчуқ пар дорам, хи кожа. Ин чумчиқои гарма тай туси кардая. Ту мара тарсонди, ҷура, бовар, ту мара тарсонди. Самандар Качок навбати 115-ум бор дастандозии худро санҷиш мекунад. Ба хотири ҳамин калимаи Самандар Качок буданам ҳамин чиза ман мегирам. Бигӣ, дастабондо, натарсида. Хеле ягон зарар намета охи? Не, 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 зарар тема да пеш мешам, барвақт мегирехтам. Инак, тамошобинони азиз, ман тура гуфтани. Инак, тамошобинони азиз, Самандар Качок дастони худро медарорад, инаш ҳама меқапам ва яшкати медарорад. Чизи ҳаст, хеле дурӯза. Дурӯза? Чие? Хеле милоима. Охе, ҳамуро биқаб, як бор ҳамихе натарсида, гӯ ки ака, ин ҳамин резина, ин шланга, ин муша, мисол, ин думи муша. Ранг думи муш буда, оз намоз қаблаги. Ай муш метарсӣ? Наметарсам, ох, гарантия намета ки муша. Ман оз будам ки ай муш ягон охир меқамум, ай қиртиқ чӣ мекунам. Шояд ки ҳамин бародарое ки тамошо кардастанд, бигӯянд ки Саманда чӣ тари мардака, мардак биёд айҷа бишин, бибини мардакиро. Чизи ҳаст. Хоб, чия буд? Чизи дорам. Марама, марама, фуражката бикашам, кепката. Стоп. Ҷайра келаса, чизе ҳаста, бугӯ, ҳаста, бугӯ. А. Чӣ гап ши? Ака, метарси, хеле ҳаст, метарси, ака. Ҳар даста будоз Аҳа. ва серано як даста туш ба ус меша, даста мегазад, ду чана мегазад. Чӣ? Мегаза? Ту чикор кардасӣ? باید خیلی دقیقا نفهمید باید بخپی چیه و چی. باید بگه که سمندر جا بخپ که یوتیوب در 500 سا بکنیم. پات چی بگم؟ از 500 سا بکنیم بگم. آره در 500 سا بکنیم بگم. بابا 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 امروز Ака, ман ҳамин чиза бировардам. Без фикр ки ин мор буде. Мор будам? Ман мора кишта наметавонам, ака қабинам бировардам шумо. Боз як рӯзи ғаму шодӣ гузашт. Да-да-да-дам. Бо рафиқон ин чӣ рӯзи сияҳ буд. Мор рафту бачаи амаш омад. Да-да-да-дам. Бачаи амаш ай худиш да бафинам гандаҳай. Марамад. Буру. Бардаст. Сих мекуна? Сих мекуна? Сих мекуна? Ин ҷайра, а? Ман намедонам охи. Сих кардиса? Ин бози тамошо карданаш таърих буд, аҷа дигар. Ба худо Чӣ гапа? Бача. Ту чӣ хел одами, бародар? Самандар ҳил-ҳиладор. Сих кар. Кани чиликта будрор. Че? Ҷайра айнами. Э, ами ман риски калон мекунам, ами ҷайра. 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 Хай бирад сари сандуза, ус ба нигоҳ кун. Ани хе будоз, будоз ба ғайрат, тарафи амура. Чӣ буда? Муш. Э, ҷай. Чӣ шидака? Чӣ шидака? Ҷайра. Э, зиндаи ба номи худо. Э, ту чӣ хел бозичаро зинда мегӣ? Тамом бибинам. Тамом бибин. Ба худо зинда. Мухлисони азиз, ман сарбаланду хонаобод бошед. Самандарҷон, барои мухлисо, барои дӯстон ягон чӣ гуфтанӣ бошӣ? Аввалан миннатдории худро ба шумо мерасонам, ки устод маро дар ин барнома даъват кардем ва мардуми ғариб ҳамавақт гуфтанӣ ҳастем, ки худованди меҳрубон шуморо нигаҳбон боша, ҳамавақт сарбаланд бошед, ҳеҷ вақт дар пеши номард сархам набошед ва дуогӯи он ҳастем, ки ҳар чӣ зудтар ҳама тинҷ бошад, бемориҳо яктарафа шаваду ба сари баланд ба пеши падару модар, зану фарзанд, ёру рафиқон боз дубора бар бигардем. Зинда бошед. Боқӣ хонаободу сарбаланд бошед. Хайр, то барномаи дигар.